Бо дуруди дигар бора ба шумо, бинандагони азиз. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам ва соат бо вақти Прага расода ҳаст. Дар чанд дақиқаи дигар ман ба шумо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро мегӯям ва ҳамаи шумо азизонро дар барномаи хабарӣ баъд аз 3 соат дигар мунтазир хоҳам буд, бозам бо гузоришҳои рӯз аз Тоҷикистону ҷаҳон, ки аз хабарҳое, ки ҳоло ман барои шумо хоҳам гуфт, фарқ мекунад. Ва умедворам, ки шуморо чун ҳамеша дар барнома хоҳем дид. Аз он оғоз мекунам, ки субҳи 17 август пас аз 4 моҳи таътил дар ин мактабу донишгоҳҳои Тоҷикистон ба рӯи хонандагону донишҷӯён боз шуд. Пандемияи коронавирус санаи оғози таҳсил ва шеваи қабули хонандагонро ба мактаб тағйир дод. Имсол беш аз 232 ҳазор нафар ба синфи якум рафтанд. Ҳамчунин 63 115 нафар нахустин бор пушти мизи донишҷӯӣ нишастанд. Дар ин бора дар барномаи хабарӣ имрӯз барои шумо, бинандагони азиз, маълумоти бештар медиҳем. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд, ки як сокини 30-солаи ҷамоати Ғарми ноҳияи Рашт бо се фарзандаш худро ба дарёи Сурхоб андохтааст. Ин фоҷиа нимарӯзи 16 август рух додааст. Наҷотдиҳандагону ғаввосон 6 километр поинтар аз ҷои ҳодиса, дар қаламрави деҳаи Навдонак, ҷасади духтарчаи 30-соларо пайдо карданд. Ҷустуҷӯи модар ва ду фарзанди вай, писари 9-сола ва духтари 6-сола, идома дорад. Мақомоти ҳифзи ҳуқуқ сабабҳои ин қазияро таҳқиқ мекунанд. Мақомоти ноҳияи Ванҷ бошад, мегӯянд, бо гурӯҳе аз ҷавонон, ки бо нишони эътироз аз маъракаи риштарошон рӯзи 12 август назди бинои ҳукумат ҷамъ омада буданд, корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом медиҳанд ва сабаби норозигии онҳоро меомӯзанд. Аммо сокинони ноҳияи Ванҷ гуфтанд, ки ҳоло шаш нафар аз ширкаткунандагони эътироз пайваста ба идораҳои мақомоти интизомӣ даъват мешаванд ва эҳтимол меравад, нисбати онҳо парванда боз гардад. Раиси ноҳияи Ванҷ ин иттилоъро тасдиқ ва ё рад накард. Дар наворе, ки рӯзи 12 август дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, дида мешавад, ки наздики 100 нафар назди бинои ҳукумати Ванҷ ҷамъ омаданд. Сабаби ҷамъ омадани онҳо дар навор рӯшан фаҳмида намешавад, вале ба гуфтаи шоҳидон, онҳоро ба риштарошӣ маҷбур кардани як гурӯҳи кории ҳукумати маҳаллӣ нигарон кардааст. Мақомот фаъолияти гурӯҳи кориро тасдиқ мекунанд, вале мегӯянд, касеро ба риштарошӣ маҷбур накарданд. Ин эътироз дар ҳоле баргузор шуд, ки ҳафтаи пеш аз он Фурқат Ҳукуматов, раиси бахши ҷавонони Ванҷ, дар як навори видеоӣ дар Фейсбук гуфт, ки дар Ванҷ аз ҷониби мақомот як гурӯҳи кории махсус таъсис дода шудааст ва 2 рӯзи аввали кори ин гурӯҳи корӣ бисёре аз ҷавонони Ванҷ риши худро тарошида, симои ҷавонӣ, яъне симои зоҳирии худашонро дубора эҳё карданд. Сиёсатмадори мухолифи ҳукумати Беларус Светлана Тихановская мегӯяд, ӯ омода аст, ки масъулияти раҳбарии кишварро бар дӯш гирифта, чорчӯби қонунӣ барои баргузории интихоботи нав ва одилонаи президентиро фароҳам орад. Тихановская ваъда додааст, ки агар афсарони ҳифзи ҳуқуқу тартибот аз пуштибонии ҳукумати Лукашенко даст кашанд, аъмоли пешини онҳо афв хоҳад шуд. Тихановская, номзади асосии мухолифин дар интихоботи президентии 9 август, баъди овоздиҳӣ аз Беларус ба Литва ҳиҷрат кард. Коргарони беларусӣ бошад, нақша доранд, ки фишор болои президенти Беларус Александр Лукашенкоро идома бидиҳанд. Коргарони бузургтарин муассисаҳои ин кишвар бо ишора ба интихоботи президентии баҳсбарангези Беларус, ки дар он Лукашенко бори шашум раиси ҷумҳур интихоб шудааст, даъват доранд, ки коргарони беларусӣ коршиканӣ кунанд. Рӯзи душанбе коргарони муассисаи БелАЗ, воқеъ дар шаҳри Жодзинаи канори Минск, иброз доштанд, ки агар иттифоқи касаба талаби онҳоро ба маъмурият нарасонад, онҳо коршикании бемуҳлатро шурӯъ мекунанд. Яке аз талаботи коршиканони БелАЗ истеъфои Александр Лукашенко ва баргузории интихоботи нави президентӣ мебошад. Коргарони бузургтарин корхонаи коркарди нафт бо номи Нафтан ва бузургтарин корхонаи тавлиди нирӯҳои минералӣ бо номи Беларуськалий низ талаб доранд, ки натиҷаи интихоботи президентии 9 август лағв гардида, Лукашенко ба истеъфо равад. 16 август дар Беларус бузургтарин эътирози мухолифин баргузор шуд, ки дар он низ тақозо ин буд, ки пирӯзии Лукашенко дар интихоботи ахир аз эътибор соқит дониста шавад. Президенти Русия дар суҳбати телефонӣ бо Лукашенко ваъда додааст, ки агар ин кишвар бо фишори хориҷӣ рӯбарӯ гардад, Русия бар асоси созиши Паймони амнияти дастаҷамъӣ ба Беларус кӯмаки низомии худро мерасонад. Ва, бинандагони азиз, ёдовар мешавам, ки шумо сархати хабарҳои рӯзро аз ман, Шаҳлои Гулхоҷа, мешунавед ва рӯ меорам ба мавзӯъҳои дигар. Шумораи гирифторони коронавируси нав дар Тоҷикистон ба иттилои расмӣ аз 8000 нафар гузашт. Вазорати тандурустии Тоҷикистон хабар додааст, ки дар як рӯзи ахир 40 ҳолати нави сироятёбӣ аз коронавирусро сабт карданд ва теъдоди гирифторони ин вирус ба 8029 нафар расидааст. Тоҷикистон охири моҳи апрел пас аз фавти чанд сокин бо нишонаҳои бемориҳои илтиҳоби шуш вуҷуди коронавирусро дар кишвар эътироф кард. То ҳол бар асоси иттилои расмӣ 64 нафар аз ин беморӣ фавтиданд. Ба гуфтаи Вазорати тандурустӣ, 6815 нафар шифо ёфтанд. Дар феҳристи ғайррасмии қурбониёни эҳтимолии COVID-19 ва илтиҳоби шуш номи беш аз 440 нафар дарҷ гардидааст. Мақомот ин рӯйхатро қабул надоранд ва мегӯянд, ҳоло вазъи вобаста ба коронавирус дар кишвар мӯътадил мебошад. Коршиносон мегӯянд, танҳо онҳое ҳамчун гирифтори коронавирус сабт мешаванд, ки ташхис месупоранд. Шумораи аслии гирифторони ин беморӣ ва фавтидагонро онҳо ба маротиб бештар арзёбӣ мекунанд. Хабаргузории «Азия Плюс» бо такя бар расонаҳои узбекӣ менависад, ки ширкати ҳавоии «Узбекистон ҳаво юллари» то 31 август парвозҳои байналмилалӣ ва қисме аз парвозҳои дохилиро манъ кардааст. Дар ин ширкат гуфтанд, чунин тасмим бинобар маҳдудиятҳои эпидемиологӣ вобаста ба COVID-19 дар Узбекистон гирифта шудааст. Мусофироне, ки ба парвозҳои моҳи август билет харидорӣ карда буданд, метавонанд маблағҳояшонро бозпас бигиранд ё ба тариқи парвозҳое, ки аз 1 сентябр ба нақша гирифта шуданд, сафар кунанд. Бозгардонидани шаҳрвандони Ӯзбекистон аз хориҷ ба ватан тавассути парвозҳои чартерӣ анҷом хоҳад шуд. Дар ҳамин ҳол, сардухтури беҳдоштии Қазоқистон қарореро содир кард, ки бар асоси он аз 17 августи соли равон дар ин кишвар карантин сабуктар мешавад. Дар қарор аз ҷумла омадааст, мусофирон аз кишварҳои Чин, Кореяи Ҷанубӣ, Ҷопон, Гурҷистон, Таиланд, Маҷористон, Ҳиндустон, Олмон, Чехия, Малайзия, Аморати Муттаҳидаи Араб, Беларус, Туркия, Миср, Украина, Нидерландия ва Русия вазифадор нестанд, ки ҳангоми вуруд ба Қазоқистон дар бораи мубтало набудани худ ба коронавирус маълумотнома пешниҳод кунанд. Лаҳистон, Узбекистон ва Тоҷикистон ба гурӯҳи кишварҳое шомиланд, ки мусофирони онҳо ҳангоми вуруд ба Қазоқистон бояд дар бораи манфӣ будани натиҷаи санҷишашон аз коронавирус маълумотномаро ироа намоянд. Зимнан, шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия мунтазири роҳандозии парвозҳои доимӣ байни ду кишвар мебошанд. Ҳукумати Русия эҳтимоли аз 1 сентябр барқарор намудани парвозҳо бо кишварҳои муштаракулманофеъ, аз ҷумла Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Арманистонро матраҳ дорад. Дар ин бора расонаҳои русӣ бо такя ба Анҷумани ширкатҳои сайёҳии Русия хабар медиҳанд. Аз идораи Кумитаи ҷоизаи Рӯдакӣ, воқеъ дар бинои Иттифоқи нависандагон, рӯзи 15 август ба Радиозудӣ гуфтанд, ки ҳайати ин кумита бар асоси қарори кумитаи кишвар бо узвияти 17 нафар намояндагони иттиҳодияҳои адабиву ҳунарии кишвар таъин карда шудааст. Қарори ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 30 июл ба тасвиб расидааст. Раҳмат Назрӣ, шоири шинохта, гуфт, бар асоси низомномаи наве, ки тартиб дода шуд, ҷоизаи Рӯдакӣ агар то соли 2014 сол дар миён ба барандагон дода мешуд, ҳамакнун ҳар 4 сол дода мешавад ва маблағашам аз 3,5 ҳазор доллар ба 4000 доллар зиёд карда шудааст. Ҷоизаи ба номи Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ дар соҳаи адабиёт, санъат ва меъморӣ, ки соли 1964 таъсис ёфтааст, ҳамасола ба саршиностарин чеҳраҳои адабиву фарҳангӣ тақдим мегардад. Ин ҷоизаро маъмулан дар арафаи 9 сентябр, рӯзи истиқлоли Тоҷикистон, тақдим мекунанд. Хуб, бинандагони азиз, ин чанд хабари тозае буд, ки ман барои шумо бозам дар соати 10 гуфтам ва бо хабарҳои бештар аз ин, бо гузоришҳои рӯз ман шуморо дар барномаи хабарӣ баъд аз 3 соати дигар дар пахши мустақим мунтазир мемонам. То он дам худро эҳтиёт кунед. Ташаккур, ки бо мо ҳастед, ва рӯзи бобарорӣ дошта бошед.